салом бинандагони азиз, имрӯз панҷшанбе 7 ноябр аст, соат ба вақти шаҳри Прагарасода. ҳоло фурсати эълони сархати мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз фаро расид. тафсилоти ин ва гузоришҳои дигарро дар барномаи ахбори озодӣ соати расояк дар пахши мустақим ва ҳамсабти онро дар саҳифаи озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube метавонед тамошо кунед. имрӯз дар шаҳри Душанбе маросими видо бо Иззатулло Латифов, прапорщики раёсати марзбонии Кумитаи давлати амнияти миллӣ, яке аз қурбониёни ҳамла ба дидбонгоҳи марзии Султонобод доир шуд. маросими ҷанозаи Иззатулло Латифов, марзбоне ки дар ин ҳамла ҷон бохт, субҳи 7 ноябр дар масҷиди маҳаллаи Қазоқони шаҳри Душанбе доир шуд. ҷасади ӯро дар оромгоҳи ҳамин маҳалла ба хок супурданд. рӯҳониён дар маросими ҷанозаи ӯ гуфтанд ки барои ҳимоя аз ватанаш ҷонашро фидо кард. дар маросими видо бо ин сарбози тоҷик дар шаҳри Душанбе ҳамкорони мо низ ширкат доштанд. бо падар ва бародари марҳум ҳам суҳбат карданд. мунтазир бошед, дар барномаи ахбор ин гузоришро бароятон намоиш хоҳем дод. мақомоти Туркия эълон карданд ки яке аз завҷаҳои Абубакр ал-Бағдодиро дастгир карданд. Раҷаб Таyyip Эрдоған, президенти Туркия, зимни як суханронӣ дар донишгоҳе дар шаҳри Анкара дар ин бора иттилоъ дод. чанд рӯз қабл мақомоти Туркия аз боздошти хоҳарбузурги Абубакр ал-Бағдодӣ, раҳбари ба ном Давлати Исломӣ, хабар дода буданд. зимнан дар шабехунии пайравони Доиш шаби 6 ноябр дар марзи Тоҷикистону Узбекистон ҳам ба гуфтаи бархе манобеъ занон иштирок доштанд. гуфта мешавад чанде аз боздоштшудаҳон низ занон ҳастанд. тафсилоти боздошти завҷаи Абубакр ал-Бағдодӣ, муассиси ба ном Давлати Исломӣ ва нақши занон дар ин гурӯҳро дар барномаи ахбор баррасӣ хоҳем кард. Made in Uzbekistan ба ҷои моли чин дар Туркия. аз хуб шудани равобит ва бекор шудани низоми виза миёни Тоҷикистон ва Узбекистон қариб 2 сол сипарӣ мешавад. дар ин муддат тиҷорат миёни ду кишвар хеле ҳам ривоҷ ёфт. ҳамакнун моли истеҳсоли Узбекистон дар рафҳои фурӯшгоҳҳои Тоҷикистон зиёд ба чашм мерасад. то кунун бозорҳои Тоҷикистон моломоли маҳсулоти чин буданд ва акнун моли Узбекистон то ҷое онро дар бозори Тоҷикистон танг кардааст. ҳамкорони мо дар шаҳри Душанбе ба бозорҳои пойтахт рафтанд ва ташхис мекунанд то куҷо молҳои Узбекистон дар рақобат бо молҳои чин пирӯз омаданд ва барои харидорони тоҷик ин чӣ аҳамият дорад. мунтазир бошед, дар барномаи ахбор дар ин бора бароятон гузориш хоҳем дод. Қори Ишканба ба Русия рафт ва русӣ сухан гуфт. ҳунармандони театри мусиқии драмавии Кони Бодом аз Тоҷикистон намоишномаи Қори Ишканбаро ба Русия бурданд. ин намоишнома дар шаҳри Нижневартовск бо забони русӣ ба саҳна гузошта шуд ва дар ҷашнвораи дидори шимолӣ соҳиби ҷоиза низ гашт. зимнан имрӯз 7 ноябр аз таъсисёбии аввалин театр дар Тоҷикистон 90 сол сипарӣ мешавад ва дар барномаи имрӯз гузорише дорем дар мавриди муваффақияти театри Кони Бодом бо намоишномаи Қори Ишканба. ин гузоришро дар барномаи ахбор камтар аз 3 соати дигар метавонед бубинед. бинандаи арҷманд, мо ҳар лаҳза хабару ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунем. дар барномаи ахбор шуморо бо охирин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон ошно месозем. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи Озоди видео дар YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Facebook ва Одноклассики ҳамроҳӣ кунед.